Модарони меҳрубон, хоҳарони паричеҳра ва бонувони азиз, ҳар яки шуморо ба муносабати фарорасии фасли баҳори нозанин ва иди 8 март табрик намуда, бароятон аввало тани сиҳат, хонаи обод, зиндагии бардавом, хушбахтиҳои оламро таманно дорем. Бигзор аз лабонатон ханда ва аз чеҳраатон табассум ҳеҷ гоҳ дур нагардад. Модарҷонҳои дуогӯй, хоҳарони азиз, шумо файзи хонадон, шумо фариштаву сариштаи оила, шумо раҳнамои зиндагии мо ҳастед. Аз ин рӯй орзу дорем, ки ба бахти ҳар яки фарзанд ҳамеша бардаму солим бошеду ҳеҷ гоҳ дарду ғами ҷаҳонро набинед. Модарам, модарам, эй модари бахтоварам, модари ҷонпарвару хушбоварам, бо ҳама ин бахту иқболи баланд пеши поят сар фуруд меоварам. Бори дигар идатон муборак бошад, модарони меҳрубон ва хоҳарони азиз.